ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. музокироти амрико ва давлати исломии эрон ба таври зерин бояд идома ёбад. Якум, амрико бояд тамоми пойгоҳи низомиашро дар кишварҳои ҳамсояи давлати исломии эрон, сурия ба ном давлати исломӣ, ироқ, кувейт, арабистони саудӣ, қатар ва 51-ум штати Америка, Израил барҳам диҳад. Ва дуюм, давлати исломии Эрон бояд аз тамоми санксия бояд озод бошад. Сеюм, Америка бояд ба мардуми Ғазза озодиро баргардонад, не ки ғуломиро. Ва давлати Фаластин эҳтироф шавад. Агар Америка ба ин шартҳо розӣ бошад, Америка розӣ аст. Баъд Эрон метавонад бо Америка сулҳ кунад, яъне кӯрагини стол бишинад.